Пари-матч. Официальный партнер Ювентус. Играют они. Побеждаешь ты. нархи налог дар қишлоқ чампулай. вале мара кӯдак дидан намемонанд. Ман алимен меспорам. чикор кунам? падар ҳақ дорад дар як рӯз 2 соат ёки 4 соат бо фарзанди худаш дидорбинӣ кунад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали юристиҷаи барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мавзӯи имрӯзаи мо оиди барои моҳи сентябр ба фурӯш баровардани чиптаҳо ва нархи чиптаҳо. Та охири барнома тамошо кунед ва дар идомаи барнома ба саволои равонкардагитон ҷавоб мегардонем. Ба ҳамаи шумо як чиза хотиррасон мекунем ки касое ки мехоҳанд моро дастгирӣ кунанд, ссилкае ки дар комментария закрепит кардагиай бидурен регистратсия кунед ва и регистратсия кардани шумо барои мо як плюси бениҳоят калон мебошад. оиди нарху навои билетҳо дар моҳи сентябр аз ҷониби ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ёки аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон. айни ҳол танҳо аз фурудгоҳи Внуковаи Федератсияи Россия чиптаҳо барои моҳи сентябр ба фурӯш баровардагӣ мебошанд, ки нархи чипта аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон аз 18500 рубл оғоз мешавад то 23000 рубл дар бар мегирад. қимат ва арзон буданаш аз ҳамин вобаста мебошад ки шумо агар 2 ҳафта пеш ёки 10 рӯз пеш билета харидорӣ кунед, мумкин 18000 рубл дастрас кунед. агар ки барои 2 рӯз ёки 3 рӯза билет хариданӣ бошед, 23-22,000 рубл дастрас мекунед. ва бо тавассути Узбекистон вориди ҷумҳурии Тоҷикистон шидан, нархи билетҳо барои моҳи сентябр ба воситаи Узбекистон шурӯъ мешавад аз 6500 рубл то 10000 рубл дар бар мегирад, ки и бо воситаи границаи анамун қаршӣ мебошад. ва бисёри нафарҳо савол медоданд ки оё айни ҳол границаи Узбекистон иҷозат метиҳад барои аз Тоҷикистон ба Узбекистон ворид шидан, ёки аз Россия шахсиятҳое ки ба Узбекистон Тоҷикистон меоянд иҷозат ҳаст ёки не. бародарони азиз, айни ҳол як ҳолате мебошад ки мисол як рӯз 2 рӯз границаро маҳкам мекунанд, боз одамҳо, яъне шахсиятҳое ки сафар мекунанд зиёд ҷамъ шаванд, агар дар сарҳад иҷозатшон метиҳанд аз сарҳад мегзаранд. агар қонунӣ бугӯй официально оли сарҳад кушодагӣ нестай, вале шахсиятҳое ки агар шаҳрвандии Россияро дошта бошанд аз ҷумҳурии Тоҷикистон ва ё озод метавонанд ки ба воситаи Узбекистон билет бигирану ба Федератсияи Россия сафар кунанд, яъне бо тариқи роҳи заминӣ шахсиятҳое ки шаҳрвандии Россияро доранд ёки вид на жительство доранд ёки РВП доранд метавонанд озодона бираванд. ва умум бигирем, агар шаҳрвандои тоҷик ҳам дар назар бигирем, бо тавассути ҳавопаймо метавонанд ки озод ба Узбекистон сафар кунанд ва баъдан аз Узбекистон вориди Федератсияи Россия шаванд. ва оиди нарх навои билетҳо аз фурудгоҳи Внукова мо ба шумо гуфтем ва аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия боша, айни ҳол нархи чиптаҳо баробар мебошад ба 5800 сомонӣ, вале пас аз 27 август аз сабаби зиёд шидани парвозҳои доимӣ аз Тоҷикистон ба Россия нархи чипта арзон карда мешавад. ва дар идомаи суҳбат саволои равонкардагиен мехонему ҷавоб мегардонем. бо диққат тамошо кунед то ки ба саволои худтон ҷавоб бигиред. Сафаралӣ Раҷабов нависад: салом акаи Сорбон, сози хуби дар бораи доруворӣ камтар маълумот медодед. Дар бораи сафедшавии пӯст гарантия дорад, надорад? Бародари азиз, дар бораи ширкате ки мо ӯро реклама мекунем ва тавсия метиҳем, яъне ширкати Софсавдо, шумо метавонед ки ба рақамҳои худшон занг бизанед, муроҷиат кунед ва аз худшон пурсон бишед ки чӣ гуна фоида дорад, оё ё ин ки фоида надорад. Саъдӣ нависае: салом бародар, билетҳои Москав Тоҷикистон через Узбекистон мешавад, мақсад тинҷ рафтесан. Дар ин мавзӯъ дар аввали видео мо гап задем. Бародари азиз Шарифзода нависае: салом алейкум акаи Сорбон, барои кӯдакҳои 4 сола билет чанд пулай? Бародари азиз, мо дар чандин барномаҳои худмон қайд кардем ки барои кӯдакҳои хурдсол билет харидан и вобаста аз ҳамун ширкате мебошад ки шумо билет хариданед, яъне ҳар ширкат аз кӯдакҳо ҳар хел пул мегирад. барои
билет гирифтан. баъзе ширкате ҳастае ки 100% пул мегирад ва бо ҳастае баъзе ширкатҳое ки мумкин 80 ёки 50% мегиранд. алик нависад: салом алейкум бародар Сорбон, нархи налог дар қишлоқ чамплай, илтимос ҷавоб гардонед. пешакӣ раҳмат. бародар азиз, налог яъне ки вобаста аз масоҳати ҳамун ҷои ту мебошад. мисол мегирем, агар мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон кодекси андоз омадагӣ ҳастае ки то 11 квадрата ҷое ки шумо дорен уҷада патент торӣ мекунед, яъне ки патент арзон е бародар азиз, вале зиёд шид агар аз 11 квадрат баъдан шумо ҳамун шаҳодатнома мегирену мақсад вобаста аз квадрати ҷотон ҳисоб мекунанд ки чӣ қадар маблағ мешавад. нафарҳое ки дандонҳои худро сафед кардан мехоҳанд ё мехоҳанд хунукии дандонро табобат кунанд ё мехоҳанд барои рост кардани дандонҳо брекет монанд, ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат кунед. духтури дандон дар Федератсияи Россия шаҳри Москва мебошад. дилшод нависад: салом алейкум бародар, ман якчанд қапеш аз занам ҷудо шудагием. суд шид, суд ҳалнома бировардак, вале мара кӯдак дидан намемонанд. ман алимен месупорам, чӣ кор кунам? мутобиқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон дар кодекси оила омадагие ки вақте ки зану шавҳар ҷудо мешаванд ва ҳалномаи суд барои бекор кардани ЗАГС меброяд ва дар ӯ ҳалнома ҳамчунин дар як пунктш омадагӣ ҳастае барои дидорбинӣ кардани падар бо фарзанди худаш, яъне ки дар ҳалнома бо қарори суд меояд ки мисол падар ҳақ дорад дар як рӯз 2 соат ёки 4 соат бо фарзанди худаш дидорбинӣ кунад, ё ки мисол мегирем дар ҳалнома омадагие ки падар ҳақ дорад дар як ҳафта 2 маротиба ё 3 маротиба 2-3 соатӣ бо фарзанди худаш метавонад ки дидорбинӣ кунад, вале дар воситае ки модараш фарзанда ба шумо нишон намедиҳад, шуморо метавонед ки аризаи даъвогӣ ба суд бинависонед ва аз сари нав ҳалнома мебароранд. асоев нависад: салом алейкум Сорбон, сози хуби саломатит хуба, як савол буд. дар хидмон статьяи 111 қисми 2 чӣ мешавад ноболиғай? амира мегуфти пешакӣ раҳмат. модда 111 кодекси ҷиноятиро агар дар назар дошта бошӣ, дар кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон моддаи 111 дар бораи ҳамин омадагие ки қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатии инсон ва қисми дуюмаш аз ин иборат мебошад ки бо маслиҳати пешакӣ якчанд нафар мақсад ба марг мерасонанд ҳамун шахсията ё ки зарари калон ба саломатии ӯ мерасонанд ва қисми дуюми ин модда аз озодӣ маҳрум кардан дора ба муҳлати аз 2 то 5 сола дар бар мегирад, вале агар ки ноболиғ бошанд ҳолатҳои сабуkkунанда низ дора. як каси дига нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, реально Тоҷикистон таможнида дохил мешавад, агар бишава беҳтарин мешавад. сатҳи зиндагӣ ба фикрам. раҳмат ба шумо ки хабарҳоро мерасонед, модда ва ҳуқуқҳомона мефаҳмонед. аллоҳ нигаҳбонтон бошад. барои чӣ хотир ман ӯ барномаро кардам ва гуфтам ки Тоҷикистон ба таможни Союз дохил мешавад ё ки не, номи барномаро мехемондам ба хотире ки бисёри нафарҳо савол менависонданд ки оё Тоҷикистон кай ба таможни Союз ворид мешавад ва ман дар ӯ барнома қайд кардам ки дар ин бора ягон ахборот нест, ягон маълумот нест ва аниқ ҳам нестае ки кай дохил мешавад. ҷумъахон Латифӣ нависад: якай Сорбон, ҳуҷҷатҳои як бародари тоҷика ёфтем дар Санкт Петербург, ҳамира эълон мекарди, кори савоб мешид, зеро шуморо ҳама ғарибо тамошо мекунанд. шояд ин бародар ба сабаби шумо ҳуҷҷатҳои худша ёфт кунад. мутаассифона ту рақамҳои телефонта нанависондаи бародар ё ки ҳамун ҳуҷҷатҳое ки ёфтаи ҳуҷҷати кӣ мебошад, ҳамин чизоро менависонди, баъд мегуфтем, эълон мекардем, хуб мешид. фирдавс ҷалолов нависад: ассалому алейкум акай Сорбон, як савол доштам. як вақт шумо видео карда будем барои пенсия гирифтан ай Россия. барои гирифтани трудовой чанд сол бояд дар Россия кор кунӣ ки баъд ба нафақа биромадан ай тарафи Россия пенсият битан? пешакӣ раҳмат барои ҷавобат. яъне шаҳрванди хориҷие ки дар Федератсияи Россия кору фаъолият мекунад ва ҳама ҳуҷҷатгузориҳош дуруст мебошад, регистратсия, патент, пулша месупорад, ӯ шахсиятҳо дар ҳоле ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон бармегарданд ва синни соле ки Тоҷикистон муқаррар кардагиае барои гирифтани нафақа, дар ҳамун синни сол баъдан метавонад ки пенсияи худша дастрас кунад. тамошобинони азиз, барномамона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва агар ягон саволи дигар дошта бошед, метавонед ки дар комментария ё ки дар инстаграми ма саволотона равон кунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.